рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вебсайти ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем, бепул. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравӣ ҳар якта мо шумост. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. дар рамори имрӯза хонаҳои фурӯшӣ. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои Гипразем. хона деэтажай, 1 сотих заминай, 3 дар хона ҳаст, об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонара срочно фурӯхта мешавад. нархаш 360 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротонро дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои Зарнисор, 102, яккомнатаа квартира, дастаи метаж қарор дорад. 44 метри квадратӣ. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. новостройка аст. хонара нав ремонт кардаган. об ва светаш постоянно мебошанд. нархаш 240 000 сомон. хонара фавран фурӯхта мешавад. касе харидора конкрет набоша меган, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои 91 микрорайон, дукомнатаа квартира, дар 6 этаж қарор дорад. 57 метри квадратӣ. новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш постоянно мебошад. отопление ҳам дорад. дита лифт, 15 этажка. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 420 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. наворро то охир тамошо кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона дар комментария нависед. айкуҷо хонаҳои айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамунҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед. дар видео лайк монед, видеоро падилитса кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед. раҳмати калон барои дастгириётон. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.